ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи тилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем бо хабару гузоришҳои тоза. субҳи имрӯз дар толори бинои нави парламенти кишвар ҷаласаи якҷояи даҳуми маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум ба кори худ оғоз намуд. аъзои маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз тасдиқи рӯзномаи ҷаласа фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи таъин ва озод намудани баъзе аз аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва тасдиқ намуданд. баъди баррасии масъалаҳои рӯзнома дар кори ҷаласаи якҷояи даҳуми маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум танаффус эълон карда шуд. пас аз танаффус соати 10 дар ҷаласаи якҷояи даҳуми маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа мегардад. хотиррасон бояд намуд ки ҷаласаи якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст дар бинои нави зебову пуршукӯҳи парламенти кишвар баргузор мегардад. барномаи ахборро идома медиҳем. аз паём то паём дар заминаи татбиқи барномаҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва раванди амалигардии ҳадафҳои стратегии ҷумҳурӣ аз қабили раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, расидан ба истиқлоли энергетикӣ ва самаранок истифода бурдани нерӯи барқ, ҳамчунин ҳадафи чоруми миллӣ яъне саноатикунонӣ бо суръати мамлакат имконият фароҳам гашт ки тавассути он рушди бо низоми иқтисоди миллӣ таҳким бахшида шуд. дар амал татбиқ намудани барномаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва раванди амалигардонии ҳадафҳои стратегии ҷумҳурӣ аз қабили раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил ёфтани кишвар, таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, расидан ба истиқлоли энергетикӣ ва самаранок истифодабарии он, ҳамчунин ҳадафи чоруми миллӣ яъне саноатикунонии бо суръати кишвар имконият фароҳам овард ки рушди бо низоми иқтисоди миллӣ таъмин гардад. албатта бо назардошти он ки иқтисодиёт пояи моддии таъмини истиқлолият ва ваҳдати миллӣ ба ҳисоб меравад, дар сиёсати давлатӣ ва махсусан дар сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи алоҳидаи хоҷагии халқ аҳамияти муҳим доранд ва дар ин замина солҳои охир ба рушди саноати миллӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда мешавад, зеро истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсолоти ватанӣ аз ҷумлаи самтҳои афзалиятноки татбиқи стратегия ва барномаҳои давлатӣ мебошад. дар натиҷаи татбиқи сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат дар ҷодаи таъмини рушди босуботи иқтисодӣ ва таҳкими ҳамкориҳо бо шарикони байналмилалӣ, ҳаҷми сармоягузории хориҷӣ ба хоҷагии халқ ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои стратегӣ равона шудаанд, сол аз сол афзоиш ёфта, корхонаҳои азими саноатӣ бунёд ва мавриди истифода қарор дода шудаанд. аз ҷониби соҳибкорон ва сармоягузорони Тоҷикистон ва ҳамтоёни он аз хориҷи кишвар зиёда аз 80 санад ба имзо расид ки дар доираи он маблағи 3 миллиард долларро дар бар мегирад. новбаста ба мушкилоту монеа ва омилҳои таъсиррасонанда ба рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар сол то сол рушди воқеии иқтисод таъмин гардида нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ мусбит арзёбӣ мегарданд. бо шарофати сиёсати хиратмандона ва дурандешонаи асосгузори суҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат дастгирии бевоситаашон дар пешбурди фаъолияти вазорати молия имконият ба даст оварда шуд ки мо бо ташкилотҳои байналмилалӣ ба маблағи умумии тақрибан 794 миллион доллар созишномаҳои қарзию грантӣ ба имзо расонем. дар самти дастоварду рушди иқтисодиёти мамлакат корҳои муҳиме дар саросари ҷумҳурӣ анҷом дода шуда.
ба ҷараёни татбиқи комилу амиқи ислоҳоти иқтисодию иҷтимоӣ ва молиявӣ асос гузошта, самтҳои асосии стратегияи сиёсати давлат бо кӯшишу талоши роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол афзуда баҳри саноатикунонии мамлакат, таъмини иқтидори содиротӣ, рушди иқтисодиёт, кам намудани молҳои воридотӣ ва таъмини пурраи некуаҳолии мардуми кишвар равона гардиданд. аз паём то паём дастовардҳо дар баробари дигар соҳаҳо дар соҳаи энергетика низ назаррас арзёбӣ мешаванд. Дар низоми энергетикии мамлакат тадбирҳои муассир аз ҷумла навсозиву барқароркунии иқтидори истеҳсолӣ ва шабакаҳои интиқоли нерӯи барқ амалӣ гардида, истеҳсоли нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза ба рушди устувори иқтисодиёти мамлакат такони ҷиддӣ бахшид. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти фаровонии захираҳои гидроэнергетикӣ, иқтидори бузурги истеҳсоли энергияи сабз ва содироти он дар ҷодии ноил гардидан, ба ҳадафи стратегии худ расидан ба истиқлоли энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. ба хотири ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, дар мамлакат давоми солҳои охир баъд аз роҳандозии барномаи нав, ислоҳоти соҳа ва зиёд гардидани маблағгузорӣ ва ҷалби сармоя, баъди таҷдид ва барқарорсозии иншоотҳои барқи обии хурду бузург ва иқтидори истеҳсоли нерӯи барқ ба маротиб зиёд гардид. бунёду аз навсозӣ ва муҷаҳҳазсозии инфраструктураи энергетикии мамлакат бо дастгоҳу таҷҳизоти ҳозиразамон аз дастовардҳои бузурги даврони истиқлолият ба ҳисоб меравад. пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти нақши соҳаи энергетика дар рушди иқтисодиёти мамлакат ҳамеша дар суханронашон таъкид менамоянд ки Тоҷикистон кишвари дорои захираи бузурги гидроэнергетикӣ буда истифодаи мақсадноки манбаъҳои табиӣ имконият фароҳам месозад ки иқтисоди миллӣ рушд ва сатҳи зиндагии аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. дар асоси нақшаву барномаи давлатӣ ва татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ, таҷдиду навсозии иқтидорҳои мавҷуда, аз ҷумла нерӯгоҳи барқоби норак, хайроқум ва сарбанд аз тадбирҳои зарурӣ ба шумор мераванд ки дар таъминоти барқ нақши калидӣ бозида моро ба истиқлоли энергетикӣ сол то сол наздиктар месозад. таҷдиду барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии норак, таҷдиду барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии хайроқум ва таҷдиди силсила нерӯгоҳи барқи обии сарбанд бо иқтидори 240 мегаватт ба анҷом расонида шуд. айни замон фаъолият карда истодааст. дар ин давра ҷаҳати бунёди низоми нави системаи энергетикӣ, истифодаи оқилонаи иқтидорҳои муосиру сатҳи баланд, беҳтар сохтани инфраструктураи он, таъмини доимӣ ва беманоити нерӯи барқ ба аҳолӣ ва корхонаҳои ташкилот, инчунин сохта ба истифода додани нерӯгоҳи азими барқи обӣ, таҷдиди зеристгоҳҳо ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ тадбирҳои муҳими саривақтӣ амалӣ карда шуд. ин ҳама дастовардҳои бемисли замони истиқлолият дар соҳаи энергетикии Тоҷикистон пеш аз ҳама натиҷаи заҳмату талошҳои созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 98% нерӯи барқ тавассути нерӯгоҳи барқи обӣ истеҳсол карда мешавад. қувваи барқе ки истеҳсол мегардад аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, фаъолнокии Тоҷикистонро дар самти энергияи сабз нишон медиҳад. аз ин роҳ бораи истеҳсоли нерӯи барқ пеш аз ҳама мустоят омадани обу ҳаво, боришоти бо мавриди борону барф вобастагӣ калон дорад. бо мақсади таъмини пурраи аҳолӣ бо барқ дар баробари бунёди иқтидорҳои энергетикӣ ҳамчунин сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ низ муҳим дониста мешавад. барои ин моро зарур аст ки ҳар киловатт нерӯи барқи бо мушкилӣ истеҳсолгардидаро оқилонаву сарфакорона истифода намоем то дар ҳама фасли сол бо он таъмин бошем. ба ҳолати имрӯза беш аз 2050 адад варақаҳои гуногун ва дастурҳо ба сокинон ва муштариён расонида шудааст ки варақаҳои мазкур фарогири маслиҳатҳои муфид ва дастурҳои гузаштан ба дигар намуди суди шӯрӣ, ҳамчунин истифодаи дурусти таҷҳизотҳои барқӣ ва истифодаи самаранок ва сарфакоронаи нерӯи барқро дар бар мегиранд. дар маҷмӯъ метавон бо боварӣ таъкид намуд ки бо талошу заҳматҳои пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иродаи қавии халқи тоҷик, мо аз ин ҳам бештар ба дастовардҳои назарраси истеҳсолӣ ноил хоҳем гашт. иҷрои иқдомҳои бузург ва татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ моро барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ, яъне ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ боз ҳам наздиктар менамояд. бунёди нерӯгоҳи барқи обии роғун бар рушди соҳаҳои мухталифи иқтисодиёт аз ҷумла фаъолияти мунтазами корхонаҳои саноатӣ
مهیا گردیدن جایهای نوی کاری، باز هم بهسازی وضع ساحه اجتماعی خصوصا معارف و تندرستی زمینه استوار فراهم می‌آورد. کارهای ساختمانی در این نیروگاه بزرگ با سرعت بلند شبانه‌روزی جریان داشته، فرزندان صادق وطن پهلوی هم برای آینده درخشان تاجیکستانی صاحب استقلال راغون انشاءات عظیم گیدروانرژتیکی عصر را بنیاد می‌نمایند. راغون شهامت است. راغون کارزار ننگ و ناموس و شاهکاری بی‌نظیر دوران استقلال میباشد. соли 2024 бо дастгирӣ ва талошҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва заҳмати шабонарӯзии кормандони муҳандисию техникӣ корҳои сохтмонӣ дар иншооти муҳими гидроэнергетикии мамлакат нерӯгоҳи барқи обии роғун вусъати тоза пайдо намуд. ҳоло дар сардиҳо ки бештари маврид резиши борону барф мушоҳида мегардад, вусъати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии роғун воқеан ҳам кори қаҳрамонист. мавҷудияти техникаҳои пуриқтидор ва таъмини саривақтии кормандон бо маош ва хӯроки гарму сару либоси махсус пешравии кор ва нишондиҳандаҳои натиҷабахшро дар иншоот таъмин намудааст. дар иншооти мазкур баробари оне ки корҳои сохтмонӣ бо ҷалби шумораи бештари коргарону мутахассисони ватанӣ идома дорад, ҳамзамон ду агрегати нерӯгоҳ баъд аз мавриди истифода қарор гирифтан имрӯз барқ истеҳсол менамояд ки намунаи олии фаъолияти пешқадам дар самти расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ арзёбӣ мегардад. сохтмон ва ба истифода додани нерӯгоҳи барқии обии роғун ин барои ҳаёти иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон таъсири хеле калони мусбӣ мерасонанд. баъд аз пурра ба истифода додани нерӯгоҳии барқии обии роғун аҳолии кишвар ва корхонаҳои саноатии ҷумҳурии тоҷикистон бо барқи баландсифат яъне таъмин мегарданд ва инфрасохтори энергетикии ҷумҳурии тоҷикистон боз ҳам мустаҳкамтар мегардад. нерӯгоҳи барқи обии роғун ки бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои созандаи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд мегардад, барои рушди ояндаи соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии мамлакат аҳамияти калон дорад. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар ҳамаи қитъаҳои иншоот аз ҷумла дар сарбанди нерӯгоҳ қисмати ядрои асосӣ идома дошта дар корҳои сохтмонӣ маҳсулоти баландсифат истифода мегардад. дар ин замина кормандону мутахассисон ба сифати корҳои анҷомёфта диққати аввалин дараҷа зоҳир намуда, тамоми маҳсулоте ки дар раванди корҳои сохтмонӣ истифода мегардад қаблан аз санҷиши техникӣ гузаронида мешаванд. бо назардошти мавҷудияти қувваи корӣ ва техникаву механизмҳои зарурӣ, корҳои кандани ҷинсҳои кӯҳӣ, бетонрезӣ, арматурбандӣ ва васлу насби оҳанфулузот дар қитъаҳои муайяншудаи иншоот идома дорад. дар нақбҳои сохтмонию нақлиётӣ, толори мошинҳо, баромадгоҳи нақбҳои қабати сеюм, обқабулкунаки доимӣ, дар маҷмӯъ ҳамаи қитъаҳои иншооти бузург ва беназири аср, нерӯгоҳи барқи обии роғун, корҳои сохтмонӣ бо ҷӯшу хуруш идома дошта, ҳар як кору амал дар ин майдони нангу номуси ватандорӣ таҳти назорати қатъӣ қарор дорад. бо бунёди нерӯгоҳи барқи обии роғун, навсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда ва беҳсозии сифати хизматрасонӣ дар тамоми иншооти системаи энергетикии мамлакат, соли 2032 истеҳсоли барқ дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда, яъне 100% бо энергияи сабз таъмин гардида, дар ин замина аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ то соли 2037 партови газҳои гулхонаӣ то ҳадди ниҳоӣ коҳиш дода мешавад. феълан коргарону мутахассисони ватанӣ бо азму иродаи созанда ва эҳсоси баланди ватандӯстӣ дар асоси дастуру роҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин қитъаи сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии роғун ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд ва барои анҷоми муваффақонаю босифати корҳо саъю талоши худро равона менамоянд. фардои дурахшони тоҷикистон аз бунёди нерӯгоҳи барқи обии роғун вобаста аст. сохтмони нерӯгоҳи роғун корнамоии навбатии роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва мактаби ваҳдату бародарӣ, меҳанпарастию бунёдкорист. хулоса роғун манбаи азими нур мегардаду тоҷикистонро ба зинаи нави тараққиёти иқтисодиёт мерасонад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди босуръати соҳаи саноат ки ба таъмини зиндагии шоистаи мардум ва рушди иқтисодиёти миллӣ заминаи воқеӣ мегузорад, афзалияти бештар дода мешавад.
در ظرف سالهای استقلال دولتی عملی سازی نقشه و برنامه‌های رشد ساحه صنعت امکان داد که در مملکت کارخانه‌های نوی صنعتی بنیاد گردیده جایهای نوی کاری فراهم آورده شود. رشد بخش‌های واقعی اقتصادیات و تأمین زندگی شایسته مردم از هدف‌های محوری محسوب یافته در این سمت طول بیش از 13 ساله اخیر در کشور تدبیرهای ضروری عملی کرده شد. یکی از دستاوردهای نتیجه بخش در این دوره این به مراتب بالا رفتن سطح اجتماعی اهالی میباشد که همه این البته با تلاش و زحمت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و عملی سازی استراتژی و برنامه‌های دولتی به وجود آمدند. حالا در جهان بیش از 30% حجم مجموع محصولات داخلی و از 20 تا 25% اهالی مشغول کار از حساب ساحه صنعت تامین کرده می شود. حالا برای رشد ساحه برنامه و استراتژی‌های ساحوی مورد تطبیق قرار دارند که مهمترین آنها استراتژی رشد صنعت در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و برنامه صنعتی کنونی با سرعت جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 به حساب می روند. در 3 سال اخیر رشد به حساب میانه به 117% برابر است که این در منطقه یکی از баландтарин ба шумор меравад. дар умум соҳаи саноат дар марҳилаи гузариш қарор дорад, яъне аз як модели иқтисодӣ, яъне аз модели аграрӣ ба модели саноатӣ гузаштан аст қарор дорад. дар ин раванд барнома ва стратегияҳои дар соҳаи саноат қабул гардиданд ва то ҳол амалӣ шуда истодаанд. яке аз онҳо стратегияи рушди саноат барои давраи 2030 ва барномаи саноаткунонӣ бо суръати кишвар барои давраи то соли 2025. таъмини рушди иқтисоди миллӣ хусусан дар раванди зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир шиддат гирифтани рақобати тиҷоративу иқтисодӣ ва истеҳсолӣ байни кишварҳои аз лиҳози иқтисодӣ пешрафта дар баробари дигар соҳаҳо аз бисёр ҷиҳат ба рушду тараққиёти соҳаи саноат вобаста мебошад. яъне дар шароити иқтисоди бозорӣ барои таъмини рушди иқтисоди ҳар як кишвар тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ муҳиманд, аммо асос ва пояи онро соҳаи саноат ташкил медиҳад. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои таъмини рушди минбаъдаи соҳа тамоми захира ва иқтидорҳои мавҷударо самаранок истифода намуда тадбирҳои муҳимро марҳила ба марҳила амалӣ менамояд. барномаҳои самтҳои гуногун таҳризӣ гардиданд ки дар асоси онҳо бо нишондод ва дурнамои рушди ҳар як соҳа мушаххасан дарҷ гардидааст ва тибқи нақшаи чорабинӣ амалигардонии онҳо аз тарафи кормандон аз тарафи мутасаддиёни соҳа умуман корбарӣ шуда ҳар як нақша ҳар як вазифаҳои гузошта шуда дар муҳлати пешбинӣ гардида роҳандозӣ карда мешавад ва дар ҳамбастагӣ бо дигар вазорат идораҳои дахтори ҷумҳурӣ ва умуман шарикони рушди хориҷӣ соҳаҳои мухталифи саноат корбарӣ ва рӯ ба рушд ниҳода истодааст. дар натиҷаи фаъолияти босамари корхонаҳои саноатӣ, бунёди коргоҳу корхонаҳои нав, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар соли 2024 ба зиёда аз 47 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки 120% нақшаро ташкил медиҳад. дар заминаи мавҷудияти захира ва имкониятҳо рушди соҳаи саноат дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад ва сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маросими ба истифода додани аксар корхонаҳои нави саноатӣ ки соли 2024 қариб дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар сурат гирифт иштирок намуда зимни боздид аз раванди хати нави технологӣ бунёди иншооти муосири саноатиро дар тоҷикистон намунаи олии дастгирии давлату ҳукумати кишвар дар самти татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ ва беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ муҳим арзёбӣ намуданд. аз паём то паём дар доираи вусъати тадбирҳои созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёди иншооти таъиноти гуногун идома дорад. аз ҷумла дар пайи амалӣ намудани нақшаҳои мукаммали шаҳрсозӣ бо инобати унсурҳои хоси миллӣ ва муосир симои шаҳри душанбе куллан дигаргун гардида пойтахти кишвари азизамон ба яке аз шаҳрҳои зебову муосири ҷаҳон табдил ёфтааст. бинову иморатҳои баландошиёна, марказҳои хизматрасонӣ, боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва майдону толорҳои бузурги варзишӣ бо тарзу услуби диққатҷалбкунанда самараи соҳибистиқлолӣ ва
اقدامات سازنده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می باشد. соҳаи сохтмон яке аз самтҳои муҳиму афзалиятнок ва рушдёбандаи ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта дар доираи таваҷҷӯҳ дастгирӣ ва пешниҳоду имтиёзҳои фаррохи муҳайё намудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сол то сол пешрафт намуда ба дастоварду комёбиҳои бузургу беназир ноил гардидааст. дар соли 2024 низ дар баробари тараққиёти дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат соҳаи сохтмон низ бо маром пеш рафт. соли сипарӣ гардида барои соҳаи сохтмон меъморӣ ва шаҳрсозии мамлакат соли бобарор давраи татбиқи бомароми лоиҳаҳои нави банақшагирӣ дар самти меъморӣ ва шаҳрсозӣ сабт гардид. соле ки гузашт дар ҳама вилоятҳо шаҳру ноҳияҳо бахусус пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри душанбе корҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вусъат дода шуда ҳазорҳо иншооти наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. дар зарфи як сол аз ҷониби мутахассисони соҳаи сохтмон ва меъморӣ корҳои назаррас дар самти банақшагирии иншоот амалӣ карда шуд. дар заминаи он бунёди бинову иншооти навсохташаванда дар тамоми ҷумҳурӣ дар доираи нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳо ба роҳ монда шуда рушди соҳа ва иҷрои корҳо мутобиқ ба меъёрҳои қоидаҳои сохтмонӣ ба роҳ монда шуд. мавриди зикр аст ки корҳои лоиҳакашию ҷустуҷӯӣ ва таҳияи лоиҳаҳои бинову иншооти навсохташаванда ва барқарорсозии онҳо як самти муҳими соҳаи меъморию шаҳрсозӣ ба шумор меравад. дар ин давра барои дар амал татбиқ намудани ин самти фаъолият корҳои назаррас анҷом дода шуд. давоми сол аз тарафи мутахассисон лоиҳаҳои нави муфассали банақшагирӣ, лоиҳаҳои ангоравии биноҳои баландошёнаи истиқоматию маъмурӣ ва нақшаҳои муосири шаҳрсозӣ таҳия гардида дар амал татбиқ шуданд. соҳаи шаҳрсозӣ дар баробари пешравиҳои дигар соҳаҳо рушд намуда истода ва сари вақт таъмини ҳуҷҷатҳои шаҳрсозӣ тасдиқ гардида яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб рафта баррасӣ ва ба роҳ мондани татбиқи дурусти нақшаҳои генералӣ ва лоиҳаҳои муфассали банақшагирии маҳалҳо ва назорати иншоотҳои сохташаванда дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ масъалаи аввалиндараҷа мебошад. рушди иқтисоди миллӣ, беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагӣ ва афзун гардидани даромади аҳолӣ ба тақвияти корҳои сохтмонӣ ва бунёди иншооти гуногун замина гузошт. айни замон дар мамлакат бунёди ҳазорҳо иншооти нав ба хусус биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, маъмурӣ, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, биноҳои муассисаҳои нави таълимӣ, варзишӣ ва ғайра мутобиқ ба меъёрҳои қоидаҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. дар соли 2024 ҷиҳати самаранок ба роҳ мондани рақамикунонии соҳаи сохтмон тадбирҳои саривақтӣ андешида шуда раванди ба қайдгирии шахсони воқеии ҳуқуқӣ, нафароне ки барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат мекунанд тариқи электронӣ ба роҳ монда шуд. ҳамзамон пардохти маблағҳо тавассути рамзи QR татбиқ карда шуд ки ин яке аз дастовардҳои муҳими соҳа ба шумор меравад. то имрӯз аз ҷониби довталабони иҷозатнома ба хадамот дар давраи ҳисоботӣ 724 адад муроҷиат ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 101 адади он тариқи электронӣ ворид гардидааст. соҳаи сохтмони мамлакат дар раванди бо ҷои кор таъмин намудани шаҳрвандони кишвар нақши бориз дорад. дар соҳаи сохтмон ва меъмории мамлакат ки дар марҳилаи нави рушди бемайлон қарор дорад, ҳазорҳо нафар бо ҷои кори доимӣ ва мавсимӣ таъмин гардиданд. вусъат пайдо кардани корҳои сохтмонӣ ба беҳтар шудани вазъи зиндагии мардум ва бо манзили зист таъмин гардидани онҳо мусоидат намуд. бинову иншооте ки дар соли 2024 нав сохта шуданд дар доираи лоиҳаҳои нави муфассали банақшагирӣ ва ангоравӣ бо ба инобат гирифтани унсурҳои миллию муосири шаҳрсозӣ бунёд гардиданд. ин тадбир ба комилан тағйир ёфтани марказ ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сабаб гардид. дар маҷмӯъ соле ки гузашт барои соҳаи сохтмон ва меъморӣ соли мақсаднок татбиқ гардидани нақшаҳои генералӣ, лоиҳаҳои нави муфассали банақшагирӣ, ангоравӣ ва бунёди иншооти нав арзёбӣ мегардад. манзараҳои дилфиреб, табиати афсункору ҷолиб, имконоту шароити муосир ва пойдории сулҳусубот мавқеи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам боло мебарад. аз паём то паём
дар мамлакат барои рушди соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардида инфраструктури ин самти сердаромад боз ҳам таҳким ёфт ва дар ин замина ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба кишвари хуршедии мо соли 2024 дучанд афзуд. душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрест дар оғӯши домана кӯҳҳои сабзу хурам ва паҳнои водии рудхонаҳои хурӯшон дар муҳити барои зиндагӣ хеле созгору писандида. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қайд намуда буданд ки шаҳри душанбе ҳамчун маркази маъмурии мамлакат ва оинаи миллати соҳибтамаддуни тоҷик ба ҳисоб меравад. امروز شهر دوشنبه یک شهر زیبا، یک شهر رشد کرده را میماند که با قامت افروختن بنا و انشاءات و انفراستراکچور ساحه سیاحی باعث دقت تمام سیاحانی که به جمهوری تاجیکستان وارد میگردند باعث دقت میگردد. دوشنبه همچون مرکزی دولتی صاحب استقلال تاجیکان رسالت خویش را جهت رشد سمت‌های مختلف حیات مملکت موفقانه اجرا نموده سالهای آخر تحت راهبری رئیس شهر محترم رستم امامعلی در مسیر رشد استوار قرار دارد. دروازه‌های باشکوه در 4 سمت پایتخت نشان سنت‌های شهرسازی و نظام استوار شهرداری، صفت‌های نجیب انسان دوستی، برادری و مهمان‌نوازی ساکنان شهر را تجسم می‌نمایند. از جانب شعبه رشد سیاحی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه خطسرهای نوی سیاحی رسا 24 می سال جاری در یکجایی با شرکت‌های سیاحی سامان تریول، دیور تریول، تورتیجی و شاهتور رسما خطسرهای نوی سیاحی در نزد کاخ نوروز افتتاح گردید که خطسر مذکور تا ماه اکتبر ادامه کرد و این خطسرها باشد روزهای شنبه و یکشنبه به راه مانده می شوند و اینچنین در دوام روزهای هفته باشد خطسرها عملی کرده می شوند، یعنی خطسرهایی می شوند که در یک جایگی هیئت کارمندان می توانند استفاده برند. در مجموع در سال 2024 103 خطسر شامگاهی سیر دوشنبه یعنی شام دوشنبه به راه مانده شد و اینچنین 22 خطسر برای خوانندگان گذرانده شد که آنها از موضع‌های تاریخی، سیاحی و فرهنگی پایتخت کشور عزیزمان دیدن نمود. دوشنبه همیشه سبز و همیشه بهار نمای تاریخ و تمدن واقعی تاجیکان را در سیمای تاجیکستان معاصر صاحب استقلال افاده می نماید. در همین اثنا در پایتخت کشور روند نوسازی ها با طرح معاصر ترقی می نماید که سیمای شهر را دلنشین و رشد آن را با شهرهای بزرگ عالم هماهنگ ساخته است. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با تکیه به آرزو و آرمان‌های مردم با تحلیل و کاربردی تجربه‌های جهانی نظام گسترده رشد پایتخت را با فراهم آوردن زمینه و محیط مساعد استوار نموده در مسیر شهرسازی و شهرداری فعالیت صادقانه می نماید که آن ثمره مکتب بزرگ کمالات و بنیادگذارانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد. در سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان معارف همچون ساحه کلیدی معین گردیده جهت مطابق با طلبات بین المللی مهیا نمودن شرایط تدبیرهای سودمند راه اندازی می شود. از پیام تا پیام، یعنی در اساس دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سال روان در شهر و ناحیه‌های مملکت مؤسسه‌های نوی تعلیمی با شرایط معاصر بنیاد گردید. همچنین با مقصد رشد علم، بهسازی امکانات دانش آموزی در کشور و دستگیری عالمان و محققان جوان آزمون و المپیادهای جمهوریوی تشکیل گردیدند که دستاوردهای خاص را دارست. در اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان متخصصان همیشه جهد بر آن می‌نمایند که با نوگانی‌های نظررس در سمت علم و اینوواسیا نایل بگردند. واقعاً هم فراهم آوردن شرایط مساعد در این سمت باعث رشد علم می‌گردد و نمایندگان علم می‌توانند علم را به استحصالات پیوند نمایند. نوآوری‌های به عمل آوردن که آن هم در اساس فراهم ماندن سیاست درستی علمی با یعنی که عمل آمده است. رشد اکادمیا یک مسیر نو را به خود کسب کرد و ما توانستیم در یک مدت کوتاه چندین دستاوردها را در اینجا دسترس شدیم. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар яке аз баромадҳояшон қайд намуданд ки мо бояд донем ки таи солҳои соҳиби истиқлолӣ илми ватанӣ дар масири пешрафти давлат ва иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат чӣ хидмате анҷом додааст ва мо чӣ тадбирҳое бояд андешем ки илм дар кишвари мо ба талаботи замони тараққиёту таҳаввулоти зеҳниву технологӣ ҷавобгӯ бошад, роҳро барои рушду пешравии давлат ва ҷомеа ҳамвор созад, яъне ба давлат ва халқи тоҷикистон хизмат намояд. дар соли ҳисоботӣ 766 мақолаҳои илмиву оммавӣ чоп намуданд ки назар ба соли 2023 353 адад зиёдтар мебошад. бояд қайд намоем ки институти мо аслан ба таҳқиқи иҷтимоӣ сиёсӣ ва заминаҳои рушди ҷумҳурии тоҷикистон сару кор дорад ва дар ин масъала тадқиқотҳои назаррасро анҷом дода истодааст. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ навсозии самти муассисаҳои илмӣ ҷорӣ карда шуд ки асоси онро фаъолияти академияи миллии илмҳои тоҷикистон дар таҳияи амалисозии вазифаҳои стратегии тоҷикистон ташкил медиҳад. ҳамвора дастгирии молиявӣ ва моддии соҳаи илм низ зиёд карда шуд. чунин дастгирии ҳукумати мамлакат ва бахусус пешвои миллат имконияти олимонро барои ҷорӣ намудани кашфиёт ва навовариҳои илмӣ афзоиш медиҳад. таҷрибаҳо нишон медиҳад дар ҳолати имрӯза ҳар рисолаи илмӣ дар самти номзадӣ ва докторӣ саҳифаи нави илмро кушода дар системаи илми муосир навоварӣ ва кашфиёт ворид менамояд. дар сиёсати иҷтимоӣ давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи баландбардоштани мақоми занон дар ҳаёти ҷомеа диққати ҷиддӣ дода мешавад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҷмӯи тадбирҳои мушаххасро бо мақсади баландбардоштани мақоми занон дар ҷомеа, таъмини риояи ҳуқуқҳои конститутсионии онҳо, густариши фаъолияти ҷамъиятию меҳнатӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим, баландбардоштани сатҳи маърифатнокӣ, пешбарии онҳо ба мансабҳои роҳбарикунанда амалӣ гардонида истодааст. фароҳам овардани шароит барои иштироки ҳамаҷониба ва баробарии занон дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷомеа самти афзалиятноки сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. бо расидан ба истинин дар соҳаи нақлиёт, энергетика, алоқа, сохтмону меъморӣ, бонкдорӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар низ софдилонаву содиқона кор карда истодаанд. аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати баландбардоштани соҳибистиқлолӣ ҷиҳати дастгирии ҷавонон ва рушду ташаккул ёфтани нерӯи зеҳниву ҷисмонии онҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар, махсусан президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, сол то сол ғамхорӣ нисбати ин қишри ояндасози ҷомеа афзун мегардад. ҳамин аст ки пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад то ҷавонон дар ҳамаи соҳаҳо ба фаъолият фаро гирифта шаванд ва ҷиҳати илмомӯзию соҳибмаърифату соҳибкасб шудани онҳо шароиту имконоти мусоид фароҳам оварда мешавад. ҷавонон такягоҳи воқеӣ, умед, ифтихори ҷомеа ва давлати тоҷикистон ба шумор мераванд. маҳз ба ҳамин хотир аз оғози солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати муҳайё намудани шароити мусоиди зисту зиндагонӣ, илмомӯзӣ, ҷисману рӯҳан солим ба воя расидани ин қишри фаъоли ҷомеа тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. фаъолияти ҷавонон дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дар рушди иқтисоди миллӣ имрӯз назаррас буда, онҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ғояҳои созанда пешниҳод намуда, бо дастгирии роҳбарияти давлат онҳоро дар амал татбиқ намуда истоданд. ҷиҳати мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани таълим ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли ҷавону наврас дар мамлакат муосиртарин шароиту имконот фароҳам оварда шудааст. муассисаҳои нави таълимӣ аз қабили муассисаҳои таълимӣ типи нав, ки дар онҳо мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ дарсҳо ҷараён мегиранд, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба истифода дода шуда дар онҳо омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд ва ин омил барои рушди зеҳнии ҷавонону наврасон замина фароҳам овардааст. таъсиси квотаи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои ояндабинонаи пешвои миллат ба ҳисоб меравад. аз соли 1997 то имрӯз аз 61 шаҳру ноҳияҳои мамлакат
зиёда аз 27 000 ҷавонони фаъол тариқи квотаи президентӣ муассисаҳои олии касбии ҷумҳуриро хатм намуда дар соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа фаъолияти босамар доранд. дар баробари дигар ғамхориҳои сарвари давлат нисбат ба ҷавонону наврасон таъсиси стипендияи президентиро ёдовар шуданд лозим аст ки натиҷаҳои назаррасро ба бор овардааст. имрӯз шумораи гирандагони стипендияи президентӣ ба зиёда аз 3 000 нафар расидааст. бо мақсади дарёфти хонандагони фаъол ва ба хотири ҳавасмандии онҳо ин иқдом роҳандозӣ гардида дар натиҷа барои сазовор шудан ба унвони пурифтихори гирандаи стипендияи президентӣ дар байни хонандагони муассисаҳои таълимии мамлакат кӯшишу талошҳои ҷиддӣ ба мушоҳида мерасад. баргузор гардидани озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, ин фуруғи маърифат, озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ба рушди зеҳнии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва дар маҷмӯъ аҳли ҷомеа инчунин омӯзиш ва гиромидошти арзишҳои миллию давлатӣ, тақвияти хештаншиносию худогоҳии миллӣ мусоидат карда аз иқдомҳои наҷибу дурбинонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати дастгирию ҳавасмандгардонии ҷавонону наврасон мебошад. зери сиёсати маорифпарваронаи асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯзҳо ҷавонони лаёқатманд имконият доранд дар зиёда аз 42 кишвари дунё таҳсили худро идома диҳанд. аз ҷумла зери сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва стипендияи байналмилалии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дурахшандагон ки бо ташаббуси бевоситаи президенти муҳтарамон таъсис дода шудааст, имрӯзҳо дар зиёда аз 41 давлати дунё шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. зиёда аз 100 нафар дар худи амрико ва зиёда аз 500 нафари дигар дар кишварҳои аврупоӣ, инчунин дар британияи кабир, канада, сингапур ва дигар кишварҳое ки низоми маорифшон пешрафта ҳаст ва имрӯз кадрҳои ин хатмкардаи ин кишварҳо имкон доранд дар ҳама ташкилотҳои байналмилалӣ кору фаъолият намоянд. бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон шахсони лаёқатманд, хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ, инчунин муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ идома дар зинаи магистратура, дар зинаи аспирантура доктор PhD ва дигар зинаҳои таҳсилот фаро гирифта шуда истоданд. бояд таъкид намоем ки зери сиёсати хориҷии роҳбари давлат имрӯзҳо зиёда аз 41 000 шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар давлатҳои пешрафтаи дунё таҳсили худро идома дода истоданд ва имкон дорад ин хатмкунандаҳои муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишварҳои хориҷа саҳми худро дар рушди иқтисодиёти миллӣ гузоранд. варзишгарони мамлакат шуруъ аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ таҳти ғамхорию дастгириҳои пешвои муаззами миллат қарор доранд. ҳамин аст ки онҳо дар бонуфузтарин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷумла бозиҳои олимпӣ иштирок карда бо ғолибияти худ парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро борҳо баланд бардоштанд ва ба ифтихори пирӯзии онҳо суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ садо додааст. соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат рӯз аз рӯз бештар рушд намуда варзишгарони тоҷик дар ин замина бо истифода аз имкониятҳои муосири барояшон муҳайё шуда ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардида истоданд. ҳукумати мамлакат ташаббусу пешниҳодҳои созандаи ҷавононро ҳамеша дастгирӣ намуда барои амалӣ гардидани онҳо имконият фароҳам меорад. аз ин рӯ насли ҷавонро зарур аст ки ҷавобан ба ин ғамхориҳо тамоми саъю талоши хешро ба донишандӯзӣ, интихоби касбу ҳунарҳои муосир, ободию пешрафти сарзамини аҷдодӣ, ҳимояи ватан, рушди илму техника ва бунёдкорӣ равона созанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни баромадҳои худ таъкид намуданд ки насли замони истиқлол аз наслҳои пешина бо савияи илму дониш, маърифату ҷаҳонбинӣ, сатҳи тафаккур ва одобу ахлоқ фарқи куллӣ доранд ки ин ҳама боиси ифтихор мебошад. ин нукта шаҳодати боварии сарвари давлат ба нерӯу тавоноии ҷавонон мебошад. имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон
шумораи олимони ҷавон низ дар мамлакат зиёд шуда истодааст. ҷавонон бо корҳои илмии тадқиқотӣ ҷалб гардида пешниҳодҳои судманду самаровари илмӣ доранд ва марҳила ба марҳила онҳоро татбиқ намуда истоданд. иштироки фаъоли ҷавонон дар пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ имрӯз баръало мушоҳида мешавад. ин қишри созандаву бунёдкор бо ифтихор аз гузаштаи шарафманди хеш ва гиромидошти арзишҳои деринаи ниёгон ба давлату миллат содиқ мебошанд. ҳимояи марзу буми ватанро қарзи фарзандии хеш дониста илмҳои замонро дар сатҳи баланд меомӯзанд ва пайрави воқеии пешвои миллат будани худро собит намуда истоданд. ҷавонони тоҷик ҳамчун ояндаи давлату миллат, қувваи пешбарандаи ҷомеа ва захираи стратегии давлату ҳукумати мамлакат дорои ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстию ватанпарварӣ мебошанд ва дар оянда низ ба ватану миллати худ содиқ мемонанд. дар заминаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат хоса ташаббуси иқдомҳои наҷибу ояндабинонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар баробари дигар соҳаҳо соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ низ дар мамлакат марҳила ба марҳила рушд кард. инчунин дастовардҳои варзишгарони тоҷик аз мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ сол аз сол зиёд мегардад. бори нахуст дар таърихи варзиши кишвар 3 медали биринҷӣ ба даст овардани варзишгарони тоҷик дар бозиҳои олимпӣ ва иштироки футболбозони мунтахаби тоҷикистон дар марҳилаи як чорниҳои ҷоми осиё оид ба футбол натиҷаи ҳамин ғамхориву дастгириҳои ҳамешагист. ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун мамлакати пешоҳанг ва ташаббускор шинохта шудааст. зеро ташаббусҳои ҷаҳонии тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазироӣ ва амалӣ карда мешаванд. бо ташаббуси ҷумҳурии тоҷикистон 25 май аз тарафи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид рӯзи ҷаҳонии футбол муқаррар гардида дар рӯйхати рӯзҳо ва ҳафтаҳои байналмилалии ин созмони бонуфуз ҷой дода шуд. футбол яке аз намудҳои маъмули варзиш дар тамоми ҷаҳон мебошад. солҳои охир ин навъи варзиш дар ҷумҳурии тоҷикистон рушд меёбад. футбол аз навъҳои оммавитарини варзиш эътироф гардида дастовардҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар чемпионатҳои ҷаҳон ва осиё оид ба футбол бешубҳа аз нерӯву иқтидор сатҳи солимӣ ва маънавии ҳар миллат гувоҳӣ медиҳад. ҳамзамон футбол аз ҳама намуди маъмул ва дӯстдоштатарини оммаи васеъ буда механизми муҳим баҳри инкишофи ҷисмониву маънавӣ ва тарбияи шахс махсусан миёни наврасон ва ҷавонон инчунин ҷалби аҳолӣ ба тарбияи ҷисмонӣ ба шумор меравад. аз ҷониби президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустам эмомалӣ ба ҷомеаи ҷаҳон пешниҳод гардид ки 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол дар саросари ҷаҳон яъне ки таҷлил карда шавад. хушбахтона ин пешниҳоди созанда аз ҷониби созмони бонуфузи байналмилалӣ милали муттаҳид якдилона дастгирӣ гардид ки ҳамасола 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол дар саросари ҷаҳон таҷлил мегардад ки ин набошад ки яке аз дастовардҳои беназири соҳаи варзиш ба ҳисоб меравад. мардуми сайёра беш аз 150 сол аст ки ба футбол машғул ҳастанд ва ин бозӣ аз замони пайдоиш то кунун як вазифа ва як ҳадаф дорад ки он ба ҳам овардани инсонҳо мебошад. яъне футбол ҳамчун маҳсули эҷоди тафаккури инсонӣ аз як бозии оддӣ ба омили пайвандгари инсоният табдил ёфтааст. маъмул аст ки футбол дар баъзе кишварҳо ҳамчун варзиш маъруф аст, вале он танҳо як бозӣ нест. ин намуди варзиш падидаи фарҳанги ҷаҳонӣ аст ки марзҳои миллӣ, монеаҳои забонӣ ва тафовути иҷтимоиву иқтисодиро убур мекунад. ин намуди варзиш ҷаҳонро муттаҳид месозад, яъне аз кӯчаҳои пур аз мухлиси шаҳрҳои бузург сар карда то деҳаҳои дурдастарини ҷаҳон футболро мешиносанду бозӣ мекунанд. бо назардошти ин президенти федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ пешниҳод намуданд ки нақши футболро дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф карда дар созмони милали муттаҳид аз тариқи қабули қадномаи махсуси маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид рӯзи ҷаҳонии футбол расман эълон карда шавад.
пешниҳоди навбатии ҷаҳонии тоҷикистони соҳиби истиқлол дар иртибот ба эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамовозии амиқ пайдо намуд. ҳамин тавр ҳамасола дар саросари ҷаҳон 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил карда мешавад. маъруф назарзода, рустам сатторзода барои барномаи иттилоотии таҳлилии тоҷикистон. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед, то боздид.